салом дӯстдорони футбол, ба канали нави мо хуш омадед. Мо дар ин ҷо хабарҳои асосиро бо фикру ақидаҳои худ пешниҳод менамоем. Аз шумо фақат лайк, дар канал обуна шудан ва навиштану фикру андешаҳоятонро интизорем. Дар ягон ҷо акнун баъз рушнед мо бошад сар мекунем. нимҳимоятгари дастаи Интер қаҳрамони Евро дар ҳайати Италия Николо Барелларо дар Албиони Туман интизоранд. Довталаби асосӣ барои харидори нимҳимоятгари итолиёвӣ дастаи Ливерпул ба ҳисоб меравад. То ин дам дар Ливерпул Жоржино Вейналдум буд ва ӯ дар маркази майдон ҳаҷми хеле бузурги корро анҷом медод. Агар ба футболбозон барои ҳаҷми кор музди маош медоданд, Вейналдум дар маҷаллаи Forbes миллиардери асосии футбол ном бурда мешуд. Акнун ӯ шарафи ПСЖ-ро ҳимоя хоҳад кард, пас нафаре лозим аст ки мавқеи ӯро пур кунад. шӯъбаи аналитикони Ливерпул соли гузашта Жотаро ба клуб тавсия доданд ки ин трансфер хустаҳоро бароварда карда тавонист. Акнун Ливерпул ба шикори Николо Барелла баромадааст. Ин маънои онро дорад ки коршиносони шӯъба Барелларо ҷойгузини Ҷорҷино Вейналду мебинанд. ҳунарнамои Барелла дар Интер ва баъдан дар чемпионати Аврупо баҳои баланд гирифт. Донандагони футбол Барелларо дар мавқеаш яке аз беҳтаринҳо мегӯянд, аммо Англия нозукиҳои худро дорад. Хаверс ва Тимо Вернер ҳам ба истораҳо ва беҳтаринҳо вориди Англия шуданд, аммо мавсими аввалинашон новобаста ба ғалаба дар Лигаи Чемпионҳо дар Челси бад арзёбӣ мешавад. Барои ҳаминам Николо Барелла бояд чуқур андеша кунад. Ояндаи ӯ дар Интер дурахшон хоҳад буд ё дар Ливерпул. Ояндаи Барелла танҳо дар дасти ӯст. Роберт Левандовски пес аз ҷамъбаст кардани фаъолияти варзишии худ орзу доштааст ки дар дастаи Реал бозӣ кунад. ҳамлагари полшагӣ ҳамин сол ба ҳайати дастаи шоҳона мехоҳад пайваст шавад, аммо Бавария қатъиян зид аст ки футболбози асосии худро раҳо созад. Дар ин бора маҷаллаи машҳури AS хабар медиҳад. шояд соли оянда вақте ки шартномаи Лёва бо дастаи шаҳри Мюнхен қариб ба охир мерасад, трансфери ӯ ба Мадрид имконпазир бошад, аммо ҳоло ин кор номумкин аст. Бавария акнун дар пайи дарёфти ҳамлагари дигар корро шурӯъ кард ва ин ҷараён вақт талаб мекунад. аз ҳамон вақте ки Левандовски ба дарвозаи Реал 4 гол зад, ҳар сол хабар нашр мешавад ки ӯ орзу дорад ба дастаи шоҳона гузарад ва барои харидани ӯ Мадрид сахт иштиёқманд аст. Аммо дар асл ин як дурӯғи шохдор мебошад ки ман онро ба овозаҳо дар бораи Неймар ва хоҳиши баргаштани ӯ ба дастаи Барселона монанд мекунам. Ин чӣ хел будааст ки Левандовски орзуи дар Реал бозӣ карданро дорад, аммо ҳамеша бо Бавария шартномаи худро дароз менамояд. умуман Реал бо як ҳамлагар бозӣ мекунад ва ин Ҳоҷи Карим мебошад ки навакак шартномаи худро дароз кард. ҷоми Аврупо нишон дод ки Италия аз истеъдодҳои футбол бой аст ва дар ин равзанаи трансферӣ бозингарони ин кишвар харидорони бештар хоҳад дошт. дар ин мусобиқа бозингари беҳтарин Донарума эътироф гардид, аммо ба андешаи аксарият Федерико Кьеза ситораи дурахшони ҷоми Аврупо буд. аз таваҷҷӯҳи топ-дастҳо ба Федерико инро ҳис кардан мумкин аст. барои Кьеза ду дастаи пурқуввати Аврупо Бавария ва Челси мубориза мебаранд. ин ду наҳанги футболи аврупоӣ ба гавҳари ноёби тими мунтахаби Италия ва дастаи шаҳри Турин пулу моли худро дареғ намедоранд, аммо Ювентус комилан зид аст ки бозингари бо истеъдоди худро аз даст диҳад. Бавария аз аввалинҳо шуда таваҷҷӯҳи худро ба Федерико Кьеза эълон кард, аммо бе ягон хел пешниҳоди расмӣ. Бавария фикр кард ки Федерико Кьеза бо як ишора ба сӯи онҳо шитоб мекунад, зеро дар Аврупо ин даста мақому манзалати баланд дорад. дар асл футболбози Ювентус имкони интихоб кардан дорад, чунки барои ӯ дастаҳои зиёд дар навбат истодаанд. Челси майдабозӣ накарда барои Федерико Кьеза 100 миллион евро пешниҳод намудааст. дар Лондон омодаанд ки аз ин ҳам маблағи бештар пардохт намоянд агар Ювентус розӣ бошад, аммо дастаи шаҳри Турин ба ин ҳеҷ вақт бар ивази ягон хел маблағ футболбози калидии худро намефурӯшад. дар Ювентус дарк карданд ки бояд дар ҳайати худ бозингари бузурги итолиёвӣ дошта бошанд, мисли Дел Пьеро, Пирло ва Ҷанлуиҷи Буфон. ғайр аз ин агар хоҳанд ки дар Лигаи Чемпионҳо бо дастаҳои қавӣ рақобат намоянд, бояд домани Кьезаро сар надиҳанд. ба умеди Криштиану Роналду набошанд ки дар ин сину сол ба нишон додани қаҳрамонӣ қодир нест. Федерико Кьеза бо он бозие ки дар ҷоми Аврупо нишон дод ва ояндаи дурахшоне ки дорад 150 миллион евро нарх хоҳад дошт. ин маблағ ҳам метавонад дастаи Ювентусро қонеъ накунад. худи Жоржино ҳам боварӣ дорад ки ҷоизаи туби тиллоӣ бояд ба ӯ супорида шавад. Футболбози Челси ва тими мунтахаби Италия довталабии худро чунин асоснок кард: шояд ман мисли Мессиу, Роналдо ва Неймар истеъдоди баланд надорам, аммо агар аз рӯи ҷоизаҳое ки ба даст овардаам баҳо диҳам, ба ин ҷоиза арзанда мебошам. ҳеҷ кас бо ин футболбозон баробар шуда наметавонад, аммо нафарони дигар ҳам ба гирифтани туби тиллоӣ ҳақ доранд. ҳар яке мо бо орзуҳои нек зиндагӣ мекунем, гуфт Жоржиньо.
дар ҳақиқат ҳар як футболбоз дар эпохаи Месси ва Роналду туби тиллоиро танҳо метавонад орзу кунад. Аз рӯи адолат мебуд агар барои бозингарони боқимонда як ҷоизаи алоҳида таъсис медоданд. Дар ин давра ҳатто бо Модрич споридани ин ҷоиза боиси баҳсҳои зиёд шуд. Мухлисони Реал ҳам ба ин розӣ набуданд ва иддао мекарданд ки бояд ҳамон сол туби тиллоӣ насиби Роналду мегардид. Ҳамин тавр дар солҳои гузашта масалан 2010 ба ин ҷоиза хави сазовор буд. Снайдер, Иньеста ва Рибериам барои гирифтани туби тиллоӣ арзанда буданд, аммо рақобати ду футболбози давраи мо чунин шадид буд ки воқеан ҳам фақат яке аз онҳо ба гирифтани ҷоизаи асосии инфиродӣ ҳақ доштанд. Агар аз рӯи ҷомҳо ба даст оварда баҳо диҳем, ҳамин сол Эмерсон ҳам дар ҷоми Аврупо ва Лигаи Чемпионҳо ғолиб омадааст, пас ӯ ҳам метавонад даъво кунад. Аз рӯи ин критерия соли 2014 бояд Сами Хедира соҳиби туби тиллоӣ мешуд, соли 2012 бошад Хуан Матаи нотакрор. Аммо фаромӯш набояд кард ки ҷоизаи туби тиллоӣ ба як бозингари алоҳида аз рӯи статистикаи шахсӣ супорида мешавад. Дар ин ҷиҳат имсол ҳам Месси ба худ ҳамто надорад. ба ҳамин тавон дӯстон, бори дорам ки ҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо буд Муҳаммад Гайров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.